ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷи қарор дорем. мо барои шумо видеоролики беҳтарин омода кардем. барои ҳамон пеш аз саршавии видеоролик аз шумо хоҳиш мекунем ки видеоролика то охирша тамошо кунед. лайку зангулача ва ба шабакаи мо обуна шудана фаромӯш накунед, чунки бе лайку обуна шудан ютуб шабакаи моро пешкаши шумо намекунад. ҷанговари тоҷик Анис Яқубов дирӯз дар турнири Игл Фиси 39 дар шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Русия бар зидди Руслан Кулиев ҷанги хича баргузор кард ва дар ҳар се раунд маҳорати баланди варзиши хича хуб нишон дод ва бо қарори якбозаи доварон ғалабара ба даст оварду мухлисони тоҷики дар толорбудара хирсанд кард. ба Анис Яқубов ин ғалабара табрик мекунем ва дар ташкилоти Игл Фиси чемпион шудана орзумандем. ҳозир боша суханои Аниса баъди бой тамошо мекунем. Эмоции отличные со мной. Азам Гафоров, Алексей Ермохин, мой тренер, который всегда был рядом. Также моим старшим братьям Раджабали Байонов, Тимур Абдулаев, моей команде Тим Байонов, Ахмат, Таджикистан. Спасибо им большое. Дальше закрепиться. Я хочу ворваться в титульную гонку. Я готов. Я тренируюсь каждый день 2 раза, и я буду готовиться еще больше, чтобы ворваться в титульную гонку. Таджикистан опять. Муин Тоҷик Ғафуров дар Амрико. субҳи ҳамин саҳар муин тоҷик ба сарзамини амрико қадами хича барои баргузор кардани ҷанги навбатии худ дар яке аз промоушенҳои беҳтарин Dana White Contender Series гузошт. муина дар фурудгоҳи Лас Вегаси амрико Аҳтам Хакиров пешвоз гирифт. пас аз он бошад ташкилоти UFC ба таври расмӣ муина пешвоз гирифт. Короче, ина шеринана Лас-Вегас встречать кардем. Худо хова кард айёри фақат. Не, сраб мощно. Канадец. Лучше откаски мордаги. Иншаллах. Let's go. Муин Ғафуров for the win. This is a fighter. What's your name, brother? Wayne, nice to meet you. So he is Brazilian. Okay. Brazil. Oh, you want to see the logo? Here you go. Муин. Наклеена. И встречать кадеса. Шреза. Da parkingdə nə başlayacağım Bakıya. İki ita qatı akaya axtarmalıyım ama maşınama girmə bax. Встречать UFC на Украине. Да, Nedir o Muin? çok iyi. Hadi sen girip Oo. dünyaya kap. Oo. Okay. Tamam. Thanks so much. Thank you, guys. Thank you. хотиррасон мекунем ки набарди муин санаи 7 сентябр дар штатаи Невадаи амрико дар ташкилоти Dana White Contender Series баргузор мешавад. рақиби муин Чад Анхалигер аз Канада мебошад. хотиррасон мекунем ки муин бо ташкилоти Dana White Contender Series ба муҳлати 4 бой шартнома бастагиай. ба муин Ғафуров омодагии хуби беосеб ва дар набарди дар пешистода ғалабаи дурахшона орзумандам. ба фикри шумо дар ин набард муин метавона ғалабара ба даст биёра ё не? ҷавобтона ҳатман дар комментария нависед. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. дӯстон, санаи 27 август дар шаҳри Екатеринбург бародари тоҷик Фазлиддин Обидов аз клуби Тим Байонов барои камарбанди чемпионӣ ҷанги хича бар зидди Владимир Кузьминих баргузор мекунад. маълумоту проморо мо аллакай омода кардестем. худо хоҳад рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардонем. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. дар шабакаи мо обуна шавед, лайка ба шата бизанед то ки нокаут шавад ва зангулачара гирён мондана фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр.